Дӯстони азиз, комбои навбатӣ воқеан ҳам дар бозори Норак, анами бозори нав. Ман ами якта выход дорам, рӯ парои выход, пеши наим выход, ӯ дар медароед, муқобили дари баромад. Ман ами чи шумода мисол метавонед дидам. Мебиёед, анами бону Фарангиз барои шумо комбо сар метиҳад. Комбо ҳамагӣ 200 сомон аст, 300 сомон ҳаст. Овощи, фрукты, ина мисол мева ва помидору бодринго ҳастанд. Комбои навбати мо, комбо 200 сомон аст, комбои 300 сомона ҳаст. Барои касоне ки истироҳат мераванд, мебиёи, ягон чи намегӣ, мебиёи, бону Фарангиз ки мебинӣ, мегӯи: «Мада комбои 200 сума ё ки комбои 300 сума». Дар комбои 300 сума дохил мешавад мева, помидор, бодринг, банан, ҳамаш. Дар комбои 200 сума фақат мева ҳаст. Комбои 300 сума зелень ам дар дохили вай метавонед дида. Марҳамат, биёед бозори нави Норак. Воқеан ҳам ҳамин дарвозае ки мебинед, рост медонед, охири як пеши ҳамин мисол мебинед. Бародароне ки мехоҳанд, ки дар ҳамин Норак истироҳат, лимон, ангур, чӣ хеле ки мебинед, меваҳо ҳама тару тоза, ҳама дар сорти баландай, шафтолу, мандарин, киви, ҳар чӣ ки дили шумо мехоҳад, ҳастай. Комбои 300 сума, бозам такрор мекунем, дар дохилиш меваву сабзавот ҳастай. Комбои 200 сума фақат мева ҳастай, тармеваҳои тару тоза. Метавонед мебиёед, анамин дари калон медароед, рост мебиёед, муқобили анам дар аз тарафи дасти рост бону Фарангиз шуморо интизор ай. Меваҳо тару тоза, помидор, зелень, ҳар чӣ ки хоҳед, дар ҳамин ҷо ҳастай. Агар ки метавонед, худи шумо биёед, бо худи шумо выбор кунед, чӣ дар кораи шумода. Метавонед бо килограмм бихаред. Агар вақте вақти фурсати шумо кам аст, мебиёед, мегӯед, ки мада комбои 200 сума, 300 сума, кадоме аз шумода писанд аста, анавай мегиред. Иншоалло, ки мувофиқи дилтон, сафари бехатар шумода, истироҳати бозам пурфароғат.